дар сабқати бузкашии наврӯзӣ ки рӯзи 22 март дар деҳаи Умарқазоқи ноҳияи Кушониён доир гардид, 3 бор аспи мансуб ба Анушервон, писари Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, ғолиб эълон шуд. Аспи Анушервон пағон асп ба номи Грег. човандози аспи мансуб ба марҳум Хол Машраб, раиси собиқи кумитаи андози Тоҷикистон, мошин ҷоиза гирифт. дар ин сабқати бузкашӣ садҳо аспу човандозон аз чанд минтақа ва аспҳои афроди маъруфи кишвар ширкат карданд. барои ғолибон 10 мошини сабукрав, 20 уштур, 100 гӯсфанд ва ҷоизаҳои молӣ пешниҳод шуд. ширкати аспҳои мансабдорон дар бузкашӣ дар Тоҷикистон падидаи нав нест. маъмулан дар мусобиқаи човандозӣ ва пойгаҳи аспдавонӣ савори ин аспҳо худи мансабдорон нестанд. аспҳои онҳоро бештар афроди махсус саворӣ мекунанд.